Подписчикои муҳтарам, барои ҳавасманд гардондани шуморо красива қил намуда морам гиф сар метиҳем. Яхилора мебинем я наздикира 3 моҳ мепушад, мегира розыгриш мекунад. Мо чӣ ками дорем? Наздикои мо бақувваттара. Агар ҳами гиф кун медошт, яким да даҳани дишаи мерид. Дамо байни машиникои мо раҳгум зад. Нав гиф ба қадри умеда парсая барасид. Гуфта мемонуми бозии мо бемухл, бенайранг, бешайтони ай. Ғолиба аппарат мебурора. Подписчикои гиромӣ, дастгиритона гарени интизорум. Гарени қарз дорум. Я бало киден ҳами гифа гизаронем. Ҷои яким соҳиби анами гармкунак мешавад. 10 сола будам ҳамира гирифтани насибу чанд дашидим. Яъни хеме товаи кучара гарм мекунад. Насиби ки мегардида бошад? Ҳоли би ҷои дуюма анами ним пар попуши гарени интизорам. Ҳами ним пари попушира касе бибира ош шавад. Я пари дигаш дар туалет ғалтидагия. Байгал бата меоваш. Дар ҷои сеюм я банди мошни мабодо яким дуюм ҷора нагирифти хита дор мекашид. Мо я мукофоти дига илова кардем. Чои 1 литраи Let's Go. Ира ба чашми кам набинен, ин чои сернока. Я 17 қича қичидагем, айдааш не. Я бародар мега я вақт ҳами гифо часпидем. Пули я сечкара мега ма фақат билет харидам. Ахир я рӯзи рӯшан Opel мебираги. Свиду куклай, косметический ремонт. Трогаться мекунем, меги доманаи мошин ба я азове мерава. Бурдем пеши устод техосмотр гузарон. Мега ке бача, ин моторш ай стирали машинка хит кунем. Барои гифои оянда туфои қиматбаҳо омода кардем. Ба мисоли ноз туф кунак. Чӣ механдем? Ира ба нола валич гуфта накардам.